салом дӯстони азиз, хуш омадед ба каналимон. Дар канал обуна шавед, лайк гузоред ва фикрҳои худро дар комментария нависед. имрӯза навори мо тайёр кардани салати свежӣ мебошад. То охир бо мо бошед дӯстон. дастгириро фаромӯш накунед. пиёзро якдон реза кардам, сирро кубик реза кардам, помидорро кубик реза кардам, бодарингро низ кубик реза кардам, маслиниро реза карда андохтам, сирро андохтам, камтар намак андохтам, ҳамаашро якҷоя кардам. баъд ба табақ гирифтам. раҳмат ки то охир бо мо будед. боқӣ дар амони аллоҳ бошед. худованд ёру мададгоратон бошад дӯстон.